ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, як бародари тоҷики хидмон дар Федератсияи Россия ки писараш бемории саратон дорад, яъне ки касалии раг аст, ки дар ҳақиқат пули маблағи калон дар кора ва барои ман муроҷиат кард. Худаш бо пурратар мефаҳмонад. ҳатман як бор занг занед, аз аҳволаш пурсон шавед. Беҳад дар вазъияти безеб қарор дорад. Барои дигарон падару модароне ки дар ҳақиқат дасташон мерасад, онҳо барои диданашон ҳатман як лайк монед ки дигарон бубинанд ва видеоро паҳн кунед дар ин мотон ки ягон каси шумо дар байни шумо дасташон мерасад 100 рубл, 500 рубл, 1000 рубл хайр кунанд. дӯстони азиз, ин буд як видеои мо барои кори хайр. ҳамин бародари мора мақсад зуру шумо ки ин видеоро гирифта фарзандша дар дасташ видео кайр ва аз шумо кӯмак талаб мекунад. Барои ҳамин чӣ қадаре ки аз дастатон меояд кӯмак кунед, як ишмора худованд ҳазор кунад. Видеоро мебинем, боз худаш пурратар мефаҳмонад. раҳмати канон. ассалому алайкум падарон, модарон, акав додарони азиз. ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ин писарчаи ман зиёда аз 1 сол мешава дар Каширский шоссе шаҳри Москвада, дар Каширский шоссе дом 23 да онкологический центрда мо тавобат гирифтаистем. онкология, яъне ки касали рага, ай головной мозг. бародарони азиз, ай ҳаматон хоҳиш мекунем ки ҳамин писарчара ёрдам кунем, амира тавобат кунем. бародарҷоно, ай ҳаматон хоҳиш мекунем, мо дар канали Ҳамнаво илтимос кардем ки ҳамин видеои моро дар каналаш гузора. раҳмати калон бародарон, ҳамаи шумо дар дастгиритон. дар шаҳри Москва мо онкологический центр дом 23 да